شوروغ تو چی طور به ورزش اومدی؟ بعضیا خیال میکنن که برای تماشا. شوروغ خیال نکن که چمپیونات میره در جا گرفتی باز یه پاس میکنی می هفته جد نمیخیزی یگون کاندیدات که هست؟ گفتن جایز نیست اما سوال دادن. اولین چیزی که میخواهی دیدن چی است؟ اولین چیزی که میخوام شوروغ تو چی طور به ورزش اومدی؟ چی تو رو به سامبو جلب کرد؟ ورزش آمدن من بگیم که تصادفی بود. برای که من قبل از گشتین شغل کردم بعد نمودی بدنسازی تمرین میکردم و 2013 پیشوای ملت در نویه شهر نو مجموعه ورزشی واز کردم و من اولین بار به خاطر بدنسازی در آنجا آمدم که تا تمرین کنم و مربی اولین من نازیم محمد علی و آن کس مرا گفتن بیا خوبترش تو را به گشتین میسنجیم و همه آیسته آیسته من به گشتین وارد شدم. برای چی در زندگیت محض گشتین رو انتخاب کردی؟ برای که پدرم گشتینگیر است و در خانه کمی کمی برای من اصولهای گشتین رو می آموخت. وقتی که با ورزش مشغول شدی در زندگی با چی پرابلم روبرو شدی؟ وقتی که به ورزش مشغول شدم بودن انسان هایی که بگیم که برای من خیانت کردن و بودن انسان هایی که بهترین دوستا را این روز که من پیدا کردم چون فرزند پدر در بر من راست ایستادند. ای کی خیانت دیدی در زندگیت؟ گفتن جایز نیست اما سوال دادن استادانی که بودن که مقصد وقتی که پول نداری ترا میگیرن نیمه راه میگذارن. شکرانه خدا زندگیم خوب است. شکرانه خدا، شکرانه پدر مادر فرزندای پدر همش خوب است. اما چی پرابلمی که امروزا پیشتر من داشتم همه از پشت ورزش بود. شکرانه خدا بعد از نتیجه دادن امروزا خوب شده ایستاده است. با ما گفتن که برای دویدن به راه کلان میبرامده. راست است یا که دروغ؟ بله، ورزشگر باید روزهای چهارشنبه شنبه باید به مسافه دور بدود تا همین راهی نفس کشاده شود و به خاطر همین به راههای ماشینگرد و به کوه می دویدیم، به راههای ریگدار، هر گونه راه که تا ورزشگر آب و تاب بیاورد در مسابقه ها کمکش کند. با همراه کی می دویدی؟ بله، با همراهی دوستانم و روزی که دوستان نباشند همون روز من به تمرین به دویدن نمی رفتم. زالتون на самом деле خوش رو بدهی. بله، زیاد نفرها محنت کردن برای آبادی این زال. تختم خوش روی. مقصد روز ما خونتون تو با اینجا اومدیم خیلی راه هست. هر روز چه میرین میوید؟ وقتی که به یک راه سالا میروی هر یک گردش است، هر یک بگیم که ناهمواری که در همون راه هست، هر یک چیزی که در معینه سر ما ثبت می شود و از زیر ما احساس میکنیم چون که وقتی که بیناییش سوس می شود و خداوند اون چیزی رو به گوشهایت، به قلبت، به معینه سرت حسیات را زیادتر میکند و حس میکنیم. اما هر یک چیزی که هست ما از یادم نکنیم اگر آن خودش در سر ما ثبت می شود چون که به یک راه رفته آماده میگیریم. من همین خیلی سوال میخوام که به تو دهم. اگر که به تو بگویند که
метавонӣ бинӣ. аввалин чизе ки мехоҳӣ дидан чӣ аст? падару модарам. онҳо сабаб шуданд ман рӯи дунё омадам. онҳо сабаб шуданд то ҷое муваффақ гаштем. ҳамаш бо дуои онҳо, бо дастгирии онҳо буд. дар зиндагии шахсият чӣ план дорӣ? зан гирифтанӣ ҳастӣ, нестӣ? Чӣ хелай? бале, оҳиста оҳиста шукрнаи худо ният ҳаст. худо агар сабаб кунад, имкониятҳо шавад, худо хоҳад мегирӣ. Ягон кандидатка ҳаст? Не, ҳозирашда не. Барои чӣ? аммо ҳозир фақат бояд ман дар Тоҷикистон ки ягона ҳастам ва ягона варзишгар ҳастам ва фикрро ҳар тараф набурда бояд боз муваффақ гардем то вақте ки ман имкон дорам, то вақте ки ман метавонам ҳарчи бештар пеш равам ва ҳаёти шахсиро баъд мебинем. Яъне ки ман туро дуруст фаҳмида бошам, барои ту ҳозир аввал ҷои аввалро карьера мегирад. 1-2 солада бале, баъд аз он баъд оила. Шорух, дар зиндагит ҳам хеолат буд ки худат ба худат гуфтӣ ки ман бас мекунам? бале, қариб ки ҳар рӯз мешавад, чунки вақте ки аз мусобиқа мемонӣ ва зиёд дӯстони хориҷӣ дорам, бо онҳо суҳбат мекунам ки онҳо рақибони ман ҳастанд, онҳо дар мусобиқа ҳастанд. вақте ки ман мусобиқа мондаам, одам дар ростига баланд мекунад, чунки ту иққад тайёрӣ диди субҳ шом ба иққад душвориҳо зал рафта омадан ва мемонӣ ростига хеле алам мекунад. ва 2025 ман аз 2 мусобиқаи байналмилалӣ мондам ва то ҳол намедонам ки боз иштирок мекунам аз намуди зудо ё ки не. ин савол аст. Дар зиндагит ягон эталон дорӣ? Ягон кас варзишгар бошад ки эталон бошад ки ту мехоҳӣ ки мисли ҳамон кас шавӣ? бале, ин падари ман аст. ман ҳамеша бо падар такя мекунам, ба насиҳатҳои он кас, ба он кас ҳамеша рӯҳ баланд мекунам ки ман пеш равам. Аз кӣ мотиватсия мегирӣ? яъне аз падарам, аз модарам. ва мегӯям ки ман ҳамин дар Тоҷикистон ягона варзишгар ҳастам ва ҳамин ягонагӣ маро қувват медиҳад, нерӯ медиҳад ки ман бояд пеш равам. ҳар он чӣ ки аз дастам мебиёяд, намебиёяд, ман бояд бикунам ки мақсад ҳар чӣ тонам барои ин ватан медал ба даст биёрам. нақшаҳои ояндаи ту? нақшаҳои ояндаи варзишгар: тамрин, мусобиқаи иштирок кардан ва парчами ватанро ҳамеша ба сатҳи аъло ва боло бардоштан аст. Дар дута мусобиқаи байналмилалӣ иштирок накардӣ. Сабаб дар чӣ буд? албатта ки маблағ. барое ки ман зиёд ҷо кӯшиш кардам ва зиёд ҷоҳо муроҷиат кардам, чунки ман то 2028 агар ки шавад барои олимпиадаи Лос-Анҷелес рейтинг ҷамъ кардан дар кор. ҳар як мусобиқае ки иштирок мекунем бар мо хораҳои олимпӣ медиҳад ва мо метавонем ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунем. ба хотири ҳамин маблағи асосӣ, чунки дар намуди зудо мусобиқа беҳад қимат меистод. ҳатто мо агар ки ҳамин Қазоқистон бигем, Қазоқистон $2,500 мешад ки мо ба як мусобиқа ширкат кунем. ва ин пула ман худам шахсан ки надорам ва барои тайёрии ки ҳатто барои мусобиқа мешавад, баъзе мусобиқаҳо барои мо пул медиҳанд, лекин барои тайёрияш хеле маблағ меравад. ва ҳамин зиёд масъулиён ман хоҳиш мекунам ки мақсад мо мусобиқа меравем, барои сайёҳӣ намеравем ва мо мусобиқа меравем барои тайёриш ними ҳамин пули мусобиқаро худмон аз ҳисоби худмон сарф мекунем. мақсад мо барои обрӯи ватан меравем, барои ширкат кардан, барои медал овардан. баъзеҳо хиёл мекунанд ки барои тамошо. мо рӯзи вазнкашӣ меравем ва пагаш мебуроем. баъди мусобиқа рост ба ватан мебиёем. агар ки мо як рӯз зиёдтар дар мо гостинитса истем, зиёдтар пул мешавад. ба хотири ҳамин мо мерем, мебиёем. Шорух, пеш аз самбо ба дастхобонӣ машғул будӣ. Дар ин самт ягон результат дошти ё ин ки не? бале, ман 3 карата
чемпиони Тоҷикистон ҳастам вау ва аз намуди бигем ки олимпистҳо яъне дар намуди онҳо ҳам ман як бор дар ҷумҳурӣ ҷои сеюм шудам ва устози варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди дастхобонӣ шудам ва мутаассифона вақте ки намуди ғайри олимпӣ аст аз ҷониби масъулин барои ман маблағ наёфтам ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар кунам. Мутаассифона дигар бас кардам. дар пеш чемпионати ҷаҳон аст. омодагии шумо? омодагии мо хуб аст. мо дар нақша дорем камаш ва бояд 2 зубор кунем тамринҳои дастаҷамъӣ ва аз рӯи нақша рафта истодаем. худо хоҳад рӯзи тамринҳои мо як вақта давом дорад ва худо хоҳад аз моҳи август 3 моҳа мо 2 вақтада мегзарем. худо хоҳад то 7 ноябр формаи идеалии худро барқарор мекунам. пеш аз мусобиқаҳо дар як рӯз 3 маротиба тамрин карда мусобиқада омода мешавем. мешавад рӯзе ки энергият нест, бале зиёд хаста мешавад. ҳастӣ? бале зиёд мешавад, чун варзишгар бояд витаминизатсия кунад. сабаби ки витаминизатсияи мо суст аст ва охири ҳафта мешавад хеле хаста мешавад то зала хоболуд мо меравем ва ҳамин нерӯе аст ки бояд ватанро ҳимоя кунем ва ҳамин ба мо нерӯ медиҳад, боз тамрин мекунем. барои ҳамчун бо солимо машқ мекунам ва вақте ки мусобиқаҳо мерам, албатта ки бо ҳам тақдирҳои худаш вомехӯрам. Аммо ягон мушкилиҳо ҳастанд дар ин бозӣ? Не, албатта он бо солимо машқ мекунад, бароварди солимо машқ мекунад, бароварди он сухбат мекунад. Дар байни майбо гирифтан барои он осонтар мешавад. кадом корҳои хонаро метавонӣ карда? аз удаш мебурой? бале, ҳамчун фарзанд ҳар коре ки барои падару модар кӯмак кардан дар кор бошад, ҳамаи ӯро худоро шукр ки ман барои падару модар кӯмак мекунам. чӣ мо дар деҳот ҳастем ва ба ҳавлӣ ҳастем, мевачинӣ бошад ва чӣ ҳезум пезум ва чӣ корое ки набошад, ман мақсад бояд қарзи фарзандӣ ба падару модар ёрӣ расонам. ба модаратон чӣ? ҳар чизе ки барои модар кӯмак кардан дар кор бошад, барои дуо гирифтан, ҳар кореро мекунем. худоро шукр. шорух, медонед чӣ? мо барои шумо як тӯҳфа дорем. рафтем, мо ба шумо нишон медиҳем. бибуро болои осторожно. ба фикрда чие? ин чизе ҳаст ки мақсад барои ман дастёр кӯмак мекунад. чун бояд ман роҳи нафасамро бояд хуб кунам, чун ман дар намуди зудо ки бохтам, аз роҳи нафас бохтам, бо чемпиони ҷаҳону ва бо дигарон бохтам. Будан роҳҳое ки роҳҳои мошингарде ки чандборо маро мошин мезад. ба хотири ҳамин чандборо почам қатъ шуданд ки қариб мешикастанд ва ҳамин роҳдави варзишӣ ки барои ман хеле лозим буд ва хушбахтона барои ман тӯҳфа кардан Формула 55, ман миннатдории худро мерасонам. шорух, аз ширкати Формула 55 барои достижениҳое ки ту дар спорт дорӣ ҳазор раҳмат. ва это ещё не всё.
боз аз ширкати формула 55 ба ту тӯҳфа дар ҳаҷми 10,000 сомонӣ. зур раҳмат ва раҳмати худро бар шумо ва ба ширкати формула 55 мегӯям ки маро ин қадар дастгирӣ кардем. ин чиём дастгириҳо маро водор мекунад ки ман ҳарчи бештар тамрин кунам ва ҳарчи барои ҳеҷ вақт барои бохтан дигар ман ҳақ надорам. мақсад фақат бояд натиҷаи хуб ба даст биёрам. саломат бошед.